дар ин дарс мо тарзи сабт кардан ва кушодани файлҳоро дида мебароем. барномаи Word-ро мекушоем. дар ин равзанае ки мебинед нишонаи нови документро пахш мекунем ва ҳуҷҷати нав кушода мешавад. хуб, акнун биёед ягон маълумотро дохил мекунем. барои сабт кардани ҳуҷҷат мо ба менюи файл, зерменюи сахранӣ даромада аз ин ҷо нишонаи абзорро пахш мекунем. ин равзанае ки мебинед ин равзанаи сабткунии файл мебошад. аз ин ҷо мо папкаи заруриро барои нигоҳдории файл интихоб мекунем. масалан ман рабочий столро интихоб мекунам ва дар ин ҷо бошад номи файлро мегузорем. баъдан тугмаи сахранидро пахш мекунем. файли мо дар хотираи компютер сабт шуд. акнун тарзи кушодани файли сабт кардаамонро дида мебароем. барои ин мо аввал кори ин файлро ба анҷом медиҳем. ба менюи файл даромада нишонаи закритро пахш мекунем. барои кушодани ҳуҷҷат боз ба менюи файл, зерменюи открит даромада ва нишонаи компютер пахш мекунем ва аз тарафи рост нишонаи абзор пайдо мешавад. нишонаи абзорро пахш мекунем. аз ин ҷо мо папкаи заруриеро ки дар он файли мо нигоҳ дошта мешавад ёфта файли заруриро интихоб мекунем ва тугмаи откритро пахш мекунем. хуб, файли мо кушода шуд. агар мо дар ин ҳуҷҷат ягон маълумоти дигар дохил кунем онро низ сабт кардан лозим аст. барои ин танҳо ба нишонаи сахранид ки дар қисми болоии тарафи чап ҷойгир аст пахш мекунем. хуб, саломат бошед то дарси дигар.